Säkert fishing data. Farujo. Vamos خوبی که دیگه یه نانه بیاده نه چیزی نشه که آنی اینو فکرشون رو این طرف کرد طرفی چپ اونجا Look. Come back. Torte. Kulon faqat torta, shuning uchun turay. Suratdan saq nekashi. İkram. Sen ko'tar. İkram. Tadbilarimiz bir xil demasan. Ben o'ynaga hujjat me'mori ikki dunyoda tishlab ketsa ham bo'lmaydi. Brachga so'ra. Shu agar ikkalasi ham bir xil. Tor kamina mana. Ha tayyor mu? Yamandı nasıl tayyor? Am kaduram. Rafti. Kötü. Oh, salva.
ваъда ба хидмати шумо бинандагони гиромӣ ва мухлисону алоқамандони футбол гузориши навбатии мустақими худро аз рафти бозиҳои лигаи олӣ пешниҳодатон мекунем. имрӯз дар доираи бозиҳои даври 15-ум дастаи регартадази шаҳри турсунзода муқобили ҳосилоти фархор бозӣ мекунад ва интизор меравад ки ин яке аз ҷолибтарин рақобатҳо дар доираи даври 15-ум бошад. хуб, инак дӯстони гиромӣ, аллакай як қисми расмиёти муайяншудаи пеш аз бозӣ хотима ёфт. инҷо барои мо шумо гурӯҳи доваронро муаррифӣ мекунам. рустам нурматов ба ҳайси сардовар рафти бозии имрӯзаро ҳакамӣ мекунад ва ҳамчунин дар ҷараёни бозии имрӯза ба ҳайси ёварон ба ӯ дар рафти рақобат исмоил нуралиев аз шаҳри норак ва фарҳод уралов аз шаҳри душанбе кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ амирҷон хоркашев аст. ҳайати асосии дастаи регартадазро шумо ин лаҳзаҳо дар рӯи экранҳои телевизиони худ дидед. мавқеъгирии онҳо 4-1 муайян шудааст, аммо бояд бигӯям ки дар ҳайат як қатор мушкилиҳо аст барои дастаи регартадаз ки муфассалтар дар ин бора боз гуфта мегузарем, зеро як футболбоз аз ҳайати ин тим ба тими миллӣ ҷалб шудааст. шарафҷон солеҳов ҳамчунин бинобар сабаби он ки аз ҳосилот ба регартадаз гузашта буд, саид мухтор азимов дар ин бозӣ иштирок карда наметавонад. муҳсин абдуғаффуров осеб дорад ва фримпонг ҳамлагари даста бошад, бинобар сабаби кортҳои барзиёди зардаш дар бозӣ иштирок намекунад. мушкилиҳо дар ҳайати худ дастаи ҳосилоти фархор надорад. ҳайати асосии ин тимро барои мо шумо пешниҳод карда истоданд ва тарҳи ҷойгиршавӣ 4-3 муайян шудааст вобаста ба суратҷаласаи ин рақобат ки онҷо 3 нафарро ҳамлагар навишта буданд: ромиш ҷалилов, тоҳирҷон тағоизода ва шеридин бобоев. аммо тавре аз суҳбат бо сармураббии дастаи мазкур қабл аз бозӣ барои ман аён шуд, тарҳи ҷойгиршавӣ 4-5-1 хоҳад буд, зеро танҳо шеридин бобоев ҳуҷумкунандаи марказӣ аст. зайниддин раҳимов аз ибтидои ин мавсим роҳбарии дастаи регартадазро бар дӯш гирифт ва тавонист ки натиҷаҳои бисёр хуберо бо ин тим ба қайд гирад. қабл аз оғози рақобатҳои даври 15-ум ӯ бо дастааш дар зинаи дуюми ҷадвал мавқеъ гирифта буд. инак бозӣ шурӯъ мешавад. дӯстони гиромӣ, ва биёед акнун ҳайатҳои пурраи ҳар ду дастаро ман барои шумо муаррифӣ кунам. қоидаи бозӣ дар ин ҳолат вайрон шуд. ҳайати асосии дастаи мизбон регартадаз ба таври зайл аст. дар хати дарвоза рақами 33 пани мануэл бозӣ мекунад ва ин лаҳзаҳо аҳлиддин турдиевро ҳам барои мо шумо муаррифӣ мекунанд ки ба наздики роҳбарии дастаи ҳосилотро бар дӯш гирифт. мураббие ки дар соли гузашта бо дастаи кӯктош бисёр натиҷаҳои хубро дар лигаи олӣ ба қайд гирифта буд. дифогарон иборат аз 4 нафар ҳастанд. капитани даста рақами 4 бахтиёр қаландаров ва рақами 5 осмон касим имрӯз дар хати дифои марказ бозӣ мекунанд. аз ду канор ёқубҷон ахмедов рақами 22 ва рақами 66 асилбек темиров қарор доранд. ним муҳофизатгари дифоӣ рақами 55 бортей аквае аст. дар паҳлӯи ӯ фирӯз бобиев рақами 10, рақами 14 шӯҳрат элмуродов бозӣ доранд. ҳамчунин шерзод маҳмадиев бо ҳамроҳии озодбек панҷиев низ бозигарони хати ним муҳофиза дониста мешаванд. ба ин тартиб тарҳи ҷойгиршавӣ 4-1 хоҳад буд. озод панҷиев бо рақами 20 бозӣ мекунад ва ҳуҷумкунандаи ягонаи дастаи регартадаз дар ин бозӣ ҷонсон опонг аст, рақами 34. сармураббии даста тавре болотар гуфтем зайниддин раҳимов. ҳайати дастаи ҳосилот бошад ба таври зайл. дар хати дарвоза рақами 1 далер азизов, бозигарони хатти дифо алиҷон кароматуллозода рақами 23, рақами 10 япеву капава, рақами 4 иззатулло рӯзиев, рақами 28 арсен бил обама. ним муҳофизатгарон рақами 26 ҷуниор симе принс, рақами 8 абдураҳмон нозимов, рақами 7 ислом зоиров, рақами 88 ромиш ҷалилов, рақами 18 тоҳирҷон тағоизода ва рақами 14 капитани даста шериддин бобоев. сармураббии даста аҳлиддин турдиев тавре гуфтем сармураббии дастаи мазкур аст. тарҳи ҷойгиршавӣ 4-5-1 ки онро метавон 4-1-4-1 ҳам гуфт. хуб, аз шахсони расмии ин рақобат ғайр аз доварон боз нозири доварон умед раҳимов аз шаҳри бохтар буданашро таъкид мекунам ва комиссари бозӣ бошад асрор шоҳраҷабов аз шаҳри истарафшан. хуб, дар ибтидои рақобати имрӯза ҳоло тавре мо шумо мебинем чандон дар анамин наздики 3 дақиқае ки сипарӣ шуда истодааст.
вазъияти хатарнок ва ё ин ки ҳуҷумҳо дар маҷмӯъ дида намешаванд. вобаста ба мавқеъгирии дастаҳо агар ҳарф занем, тавре ман болотар гуфтам, Регар Тадас пеш аз оғози ин давр дар зинаи дуюми ҷадвал қарор дошт. онҳо бо 26 имтиёз дар зинаи дуюм буданд. Акуае партофти ту ба сӯю ва талоши Опонг Ҷонсон инҷо натиҷа намедиҳад. вале равшан ки дирӯз тавонист дар бозӣ бар муқобили Эсхата бо ҳисоби калони 4-1 пирӯзӣ ба даст орад. аллакай шумораи имтиёзҳояшро ба 27 расонидааст ва дар ҷадвал аз Регар Тадас пеш гузашт. равшан аллакай ба ин тартиб 15 бозӣ доир кардааст. ҳамчунин наздик ба Регар Тадас дар ҷадвали мусобиқа клуби марказии варзиши Артиш ва Хуҷанди Хуҷанд қарор доранд ки яке 26 ва дигаре 25 имтиёзӣ мутаносибан ҷамъ оварданд. истиқлоли душанбе дастаи пешсаф аст ва бе ягон шаку тардид метавонем бигӯем ки дар мавсими кунунӣ низ ба эҳтимоли зиёд қаҳрамонӣ насиби Истиқлол хоҳад шуд. ҳолати баҳснок буд, аммо бозиро довар ишора кард ки бояд давом ёбад. инҷо як футболбози дастаи Регар Тадас ҳоло ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. Асилбек Темиров гурӯҳи мухлисони Ашади Регар Тадасро ҳам ҳамин лаҳзаҳо шумо дида истодаед. умуман имсол бо эълон шудани озмуни вижае миёни мухлисон ҳамаи фан-клубҳо дар ҳудуди кишварамон фаъол шуданд, аз ҷумла фан-клуби дастаи Регар Тадас бо номи Металлургчиён яке аз онҳое ҳастанд ки бисёр фаъол ҳастанд, ҳатто дар бозиҳои сафарӣ аз ҷумла ба вилояти Хатлон ба вилояти Суғд онҳо мераванд ва дастаи худро доимо пуштибонӣ ва ҳаводорӣ мекунанд. барои мисол дар марҳилаи якуми чемпионат вақте Регар Тадас дар сафар бо ҳосилот дар ноҳияи Фарход бозӣ карда буд, онҳо рафта буданд ва бисёр хуб мухлисӣ ҳам карданд. ҳамчунин имрӯз як гурӯҳ мухлисони дастаи ҳосилот ҳам дар варзишгоҳи Талко Арена ҳузур доранд. инро ҳам бояд ба эътибор бигирем ва гурӯҳи мухлисони Ашади дастаи ҳосилоти Фарходро ҳам шумо дида истодаед дӯстони гиромӣ. албатта футбол бо мухлисон зебо аст. ҳар қадар онҳо зиёдтар биёянд, ҳар қадар таваҷҷӯҳ аз сӯи мухлисон зиёдтар бошад, ҳамон қадар ҷолибияти бозиҳо ҳам боз меафзояд. вазъияти стандартӣ бо ишро ки бозигарони дастаи ҳосилот дар назди тӯб айни замон қарор дорад Ислом Зоиров. тобистони имсол дигар бора ба футболи бузург баргашт Ислом баъд аз он як давраи маҳдуде ки салби салоҳият шуда буд. Ислом на он қадар партофти хуб ва ин вазъият бартараф мешавад. боз як ирсоли дигар аз ҷониби бозигарони дастаи ҳосилот. идомаи ҳуҷумро мебинем. Шеридин Бобоев партофти тӯб аз ҷониби ӯ, аммо Усман Касим ин ҳолатро бартараф кард. пайдарҳам партофтои тӯб ба наздикии ҷаримагоҳ, аммо ин вазъиятҳо рафъ мешаванд. Шерзод Маҳмадиев дар ин ҳолат акнун тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. болотар дар бораи мавқеи дастаҳои пешсаф ҳарф задам, аммо дар бораи ҳосилот нагуфтам. ҳосилот баъд аз 14 даври рақобатҳо 16 имтиёз ба даст овардааст ва дар ҷадвал дар зинаи ҳафтум қарор дорад. таносуби голҳои зада ва сардодаи ин тим баробар аст. 17 гол задааст ва 17 гол ба дарвозааш сар додааст. қаландаров партофти тӯб ба сӯи ӯ. Озодбек Панҷиев инҷо имкон пайдо накард. Фирӯз Бобиев бо тӯб паси ӯ. идомаи ҳуҷум бо иштироки футболбозони дастаи Регар. Шерзод Маҳмадиев зарбаи ӯ ва каме баландтар. Шерзод Маҳмадиев бо зарбаҳои қавии худ аз масофаи дур дар рафти ин мавсим аллакай чанд бор тавонист дарвозаи ҳарифони Регар Тадасро рах накунад. аз ҷумла дар бозӣ бо Шодмон дар рақобати ҷавобии даври 4-1 ҷоми кишварамон як голи бисёр хубе зад ва ҳамчунин дар ибтидои мавсим махсусан дар даври якум ба дарвозаи Вахш низ аз масофаи дур ӯ гол зада буд. вайрон шудани қоидаи бозиро инҷо довар ба эътибор гирифт. ана ҳамин ҳолат
Бортей Акуае ба иштибоҳ роҳ медиҳад. дастаи ҳосилот давоми 3 ҳафтаи охир расман ягон бозӣ надошт, зеро онҳо баъд аз шикаст аз клуби марказии варзиши артиш дар даври 8 якниҳоӣ аз идомаи рақобатҳо дар марҳилаи 4 якниҳоии ҷоми кишварамон дар ҷоми кишварамон маҳрум шуданд ва охирин бозие ки ин тим барпо кард дар сафар зидди Эсхата буд. ҳарчанд бозӣ хуб нишон дод дастаи Аҳлиддин Турдиев, аммо мағлуб шуд бо ҳисоби 3-1. ирсоли тӯбро мебинем. на он қадар партофти дақиқ. Тоҳирҷон Тағоизода гузариши хубе дошт, аммо ирсоли тӯбро чандон хуб иҷро накард. бисёр хуб инҷо ҳаракати Шерзод Маҳмадиев дида мешавад. пасиё ба самти Ҷонсон. вазъияти хатарнок ба вуҷуд меояд. вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна имконият инҷо истифода бурда намешавад. Фирӯз Бобиев беҳтарин шонс дошт то ин ки ҳамин лаҳзаҳо ҳадиақал зарбаи рост занад. аввалин вазъияти хатарноки ҷиддӣ дар бозии имрӯза дар дақиқаи 9 пайдо мешавад. Ҷонсон худаш ҳам метавонист зарба занад, аммо хело хуб дид ки ҳамдасташ чӣ гуна мавқеи беҳтарро ишғол кардааст. барои ӯ пас дод, барои ӯ имконият фароҳам овард, аммо тавре мебинем зарбаи задаи Фирӯз Бобиев хато меравад. хуб, фаъолии бозигарон боиси фаъолии мухлисон ҳам мешавад. дӯстони гиромӣ, ва ҳамин лаҳзаҳо садои асбобҳои гуногуни мусиқӣ низ дар варзишгоҳ ба гӯш расида истодааст. инҷо акнун аз масофаи дур зарбаи задаи ним муҳофизатгари дастаи ҳосилотро мову шумо дидем. хело баланду ноаниқ зарба зад Ҷуниор Симе Принс. Озод Панҷиев, Ёқуб Ахмедов, паси ӯ ба Бортей Акуае. ин легионер ба тозагӣ, яъне тобистони имсол дар авзанаи гузариши тобистона ба ҳайати дастаи Регартадаз омад ва хело бозии хуб ҳам нишон медиҳад. партофти хуб ба самти Ҷонсон, аммо дар мубориза бо ӯ дифоъгари марказии дастаи ҳосилот хело хуб ҳунарнамоӣ кард. Япеву Капава ва ҳамон ҳолатро бартараф намуд. ҳайати ҳосилот ҳам агар дӯстони гиромӣ аҳамият дода бошед, шуруъ аз ибтидои ҳамин мавсим бисёр пурқувват буд. дар авзанаи гузариши тобистона чанде аз бозигарон ҳайати ин тимро тарк карданд, аммо бо ин вуҷуд ҳосилот айни замоне ки аз он дастаҳо эътироф мешавад ки хело ҳайати хуб дорад. аммо тавре дидем дар рафти ин мавсим, махсусан дар нимаи аввали он таҳти роҳбарии Алишер Тухтаев натиҷаҳои хуб ба қайд гирифта нашуданд ва баъдан роҳбарияти даста ба хулосае омад ки сармураббиро иваз кунад. Ҷуниор Принс партофти тӯбро анҷом медиҳад, аммо Усман Касим ин ҳолатро бартараф кард ва боз ҳам ӯ тӯбро зада аз назди ҷаримагоҳи худ дур мекунад. агар ба бозии охири дастаи ҳосилот дар лигаи олӣ таваҷҷӯҳ кунем, пас охирин пирӯзии ин тим рӯзи 15 июн ба қайд гирифта шуда буд. дар хонаи худ ҳосилот 3-1 Истарафшанро шикаст дод. баъд аз он як мусовӣ бо Куктош ва 3 бохт аз Вахшу, Эсхатаву Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. партофти бисёр ҳам хуби тӯб аз аут бубинед ба дохили ҷаримагоҳ чӣ гуна анҷом дода мешавад. зарбаро бо сар ҳам дидем, аммо он бартараф шуд. бисёр муборизаи хуб ки инҷо муваффақ мешавад. Далер Азизов аввалин шуда аз мавқеи худ пеш баромад, берун баромад ва тавонист ки дарвозабони дастаи ҳосилот ин ҳолатро бартараф кунад. Далер Азизов дастпарвари мактаби футболи шаҳри Турсунзода солҳои қаблии шарафи ин тимро дифоъ мекард, махсусан мавсими гузашта, вале баъд аз он ки мавсим хотима ёфт, ӯ қарор дод ки
бинавасаб биён ки Регартадас гӯем дар лигаи олӣ намонда буд, ҳаёти ин тимро тарк намояд, аммо ба ҳар ҳол баъдан тавре боз дида шуд. Регартадас ва бахш дар лигаи олӣ боқӣ монда, шумораи дастаҳо зиёд карда шуд ва ин ба нафъи лигаи олӣ буданашро ҳам мо шумо дида истодем. Маҳз ҳамин ду дастаи соҳибноми футболи кишвар ки яке 7 бор ва дигаре 3 бор қаҳрамони Тоҷикистон шуданд дар даврони соҳиби истиқлолӣ, тавонистанд дигаргуниҳои зиёдеро ба ҳайати худ ворид кунанд, ба инфрасохтори худ ворид кунанд ва пешравиҳои назаррас дар ҳамин ду бошгоҳ хело зиёдам ҳастанд. Ёқубҷон Ахмедов инҷо талош мекунад ва аут ба фоидаи дастаи Регартадас аст. хеле муборизаи ҷиддӣ аз сӯи футболбозони ҳар ду даста ва дар ин лаҳзаҳо довари канорӣ тавре ишора мекунад, аут ба фоидаи бозигарони Регартадас аст. бо фишор овардан бозигарони ҳосилот тӯбро гирифтанд, аммо ҳамагӣ барои чанд лаҳза. Бахтиёр Қаландаров ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. Иззатулло Рӯзиев ин ҳолатро бартараф мекунад. боз муборизаи Шеридин Бобоев ва Бахтиёр Қаландаровро мо шумо дидем. Ду капитан ба ҳам бархӯрданд. Осман Касим партофти навбатии тӯб ба сӯи ӯ ва инҷо мумкин буд ҳатто довар иҷозат диҳад барои давом додани ҳамла, зеро бо тӯб тавре мо шумо дидем Озодбек Панҷиев қарор дошта, аммо довар рафти ҳуҷумро манъ мекунад ба хотири он ки қоидаи вайронкунӣ дағал буд ва корти зард нишон дод ба футболбози дастаи ҳосилот. Иззатулло Рӯзиев корти зард гирифт. дӯстони гиромӣ, барои қоидаи вайронкунӣ дағале ки дошт дар лаҳзаи қабли як бор дигар бубинед, ҳаракат бо даст инҷо албатта мавриди таваҷҷӯҳи довар қарор гирифтааст ва довар ҳам чун наздиктар меояд ҳамин ҳаракат бо дастро нишон медиҳаду баъдан корти зардро аз ҷайби худ берун мекунад. хуб, девори дифоӣ гузошта шуд, аммо аз ин нуқта бозигарони дастаи Регартадас ба фикрам мехоҳанд ки зарбаро рост равон кунанд. лек бояд ин нуқтаро ҳам бигӯем ки дар ҳайати дастаи Регартадас чанд футболбози қоматбаланде ҳастанд ки метавонанд дар сурати партофти хубро дарёфт кардан фурсати беҳтаринро ба гол ҳам табдил диҳанд. Шерзод Маҳмадиев тасмим гирифт ки инҷо зарбаро рост занад ва тавре дидед каме баландтар буд зарбаи ӯ. фишори бозигарони Регар ин лаҳзаҳо дида шуд, аммо бенатиҷа. хуб, тавре гуфтам дар ҳайати дастаи Регартадас барои ҳамин бозӣ чаҳор мушкилии кадрӣ ҳаст. Калотубрабои хуб, инҷо паси Шӯҳрат Элмуродов ҳам ба ҳамдастааш бисёр хуб мумкин буд ки сурат гирад ва дар ин ҳолат вуҷуд доштани офсайдро довари канорӣ ба эътибор гирифта истодааст. як бори дигар биёед бубинем. пештар аз ин аллакай дар ҳолати офсайд буд Шеридин Бобоев, бо вуҷуди ин ӯ ҳам талошро давом дод ва баъдан маълум шуд ки офсайд аст. хуб, Муҳсин Абдуғафуров дар бозии якуми даври чаҳори якниҳоии ҷоми Тоҷикистон муқобили Шодмон осеб гирифт ва ӯ мумкин аст дар охири моҳи сентябр ба майдон баргардад. бозигаре ки тобистони имсол ба ҳайати Регартадас пайваст. Саид Мухтор Азимов бинаварсабиён ки аз ҳосилот ба Регартадас омадааст, наметавонад муқобили ин тим бозӣ кунад.
шарафҷон солиев ба ҳайати дастаи мунтахаб гуфтем ҷалб шудааст. Нимовзиятгари ҳуҷумкори дастаи регартадаз ва ҳамчунин бозигари дигаре ки дар ин рақобат иштирок намекунад Квадво Фримпонг аст, беҳтарин нишонзани регартадаз дар лигаи олӣ. ӯ бинобар сабаби кортҳои барзиёди зардаш дар ин рақобат иштирок карда наметавонад. тубрабои бозигарони дастаи ҳосилот инҷо бисёр ҳам хуб буд. ислом зоиров пас дод ба ҳамдасташ. идомаи ҳуҷум тавассути канори рост Шеридин Бобоев партофти ту ба сӯи ӯ ва дарвозабон сари вақт аз мавқеи худ пеш мебараду ин ҳолатро бартараф мекунад. Пани Мануэл регартадаз ин мавсим ду дарвозабони хуб пайдо кард. дар ибтидои мавсим ҳунарнамои дарвозабон Иброҳим Исмоилов бениҳоят олӣ буд. дар 5 бозӣ умуман гол сар надод. баъдан дар бозии даври шашум бо Истиқлол гол сар дод, аммо баъдан боз ҳам ҳунарнамои бисёр хуби ӯ дида шуд. вале дар ҷараёни тайёриҳо ба нимаи дуюми мавсим ситоди мураббиён имкон доданд ба дарвозабони дуюм Пани Мануэл ва акнун дар бозии чемпионат бештар Пани Мануэл бозӣ мекунад. дар бозии ҷом бошад Иброҳим Исмоилов. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи регартадаз вазъияти хатарнок аст ва қариб буд ки автогол инҷо дида шавад. дӯстони гиромӣ, хело ва хело ҳолати хатарнок буд дар ҳамин лаҳзаҳо. Иззатулло Рӯзиев иштибоҳан қариб буд ки тӯбро сӯи дарвозаи худ равон намояд. як бори дигар метавонед бубинед Озодбек Панҷиев дар қабули тӯб чандон муваффақ набуд дар лаҳзаи қаблӣ. тавре гуфтем бозигарони қоматбаланд кам нестанд дар ҳайати регартадаз ки метавонанд кӯмаки худро расонанд. инҷо тавассути бозигузорӣ тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. идомаи ҳуҷум бо иштироки бозигарони регар. акнун партофти тӯбро мебинем. дарвозабон бартараф кард. боз як зарбаи дигар ва чӣ гуна хатарнок буд ин ҳуҷум бо иштироки бозигарони шаҳри Турсунзода. офсайдам маълум мешавад. Озодбек Панҷиев ба ҳар ҳол дар лаҳзаи қаблӣ зарба зад. ана ҳаминҷо аллакай офсайд ба қайд гирифта шуд, аммо иҷозат доданд барои давом ёфтани ҳамла. ё мумкин аст офсайд ба ҳолати охирин рабт дошта бошад, чунки дар бозии имрӯза вар нест. аз ин рӯ довари канорӣ наметавонист гӯем зиёд мунтазир бошад дар мавриди оне ки баъдан вуҷуд доштани офсайдро барои ӯ ба истлоҳ ба гӯшаш мерасонанд ё на. бисёр муборизаи ҷиддӣ ин лаҳзаҳо дида мешавад ва довар бошад ишора дорад ки бозӣ бояд давом ёбад. Шеридин Бобоев аз ҷои худ бо кӯмаки бозигари дастаи регартадаз бармехезад. Ҷонсон дар ин мубориза кӯшиш кард комёб шавад, аммо на. аслан Ҷонсон ним муҳофизатгари ҳуҷумкор аст. дар бозиҳои қаблӣ дар ҳамин мавқеъ бештар бозӣ мекард, вале имрӯз ба нақши ҳуҷумкунандаи марказӣ гузаронида шуд, зеро тавре гуфтем Квадво Фримпонг дар ин бозӣ иштирок намекунад. бо субравои бозигарони регар ва ҳуҷуми навбатии онҳо партофти бисёр ҳам хуб Озодбек Панҷиев. партофти ӯ, аммо дар ин мавқеъ аз ҳамдастояш касе нест. бояд худи Озодбек ҳам ба мавқеъе ки ҳамдастояш қарор доштанд таваҷҷӯҳ мекард. акнун ҳуҷуми ҷавобиро бо иштироки бозигарони ҳосилот мебинем. аксулҳуҷумҳои хатарнокеро ин даста низ метавонист ташкил кунад дар чанд маврид ва инҷо ҳатто ишора мешавад ки танҳо аут аст, яъне вайрон шудани қоидаи бозӣ дида намешавад. вазъияти хатарноки навбатӣ, аммо Бахтиёр Қаландаров ин ҳолатро бартараф мекунад ва баъдан дарвозабон Пани Мануэл тӯбро ба дасти худ гирифт ва бо ҳамин хавфу хатар ба порагӣ дур шуд.
бисёр бозии ҷолибу хуберо ин ду даста барои мову шумо ҳамин лаҳзаҳо пешниҳод доранд. Шуҳрат Элмуродов паси навбатии бисёр хуби вале офсайд ба қайд гирифта мешавад. Дар ин ҳолат фирори Ҷонсонро мову шумо дидем, вале ҳамзамон бо ин офсайдро ҳам довари канорӣ ба эътибор гирифт. як илоҷ кард то ин ки ба ту бирасаду зарба занад Шеридин Бобоев, аммо зарбаи гӯем хуби ӯ ба назар нарасид. Шеридин мавсимро бениҳоят хуб дар ҳайати ҳосилот оғоз кард, вале тавре дидем баъдан он мушкилиҳое ки буд дар ҳайати дастаи мазкур вобаста ба натиҷаҳо ва метавон то ҷое ба ин фикрам возӣ шуд ки кӯмаки зарурӣ дар хатти ҳуҷум ба он намерасид. андаке вақтҳои охир сермаҳсули ӯ низ коҳиш ёфтааст. Аммо бо ин вуҷуд бисёриҳо интизори он буданд ки Шеридин Бобоев ба бозиҳои тими миллии кишвар дар моҳи сентябр ҷалб мешавад, зеро истеъдоди хуб дорад. қаблан таҷрибаи зиёди бозӣ ҳам дошт. инҷо тӯбрабои бозигарони дастаи Регарш, идомаи ҳаракати Шерзод Маҳмадиев аз канор, вале ӯ тӯбро аз даст дода истодааст дар мубориза бо дифогари ҳариф. ҳоло ба футболбози Регартадас кӯмаки тиббӣ лозим аст. Ҷонсон Опонг ин ҳам гурӯҳи мухлисони ашадии дастаи Регартадас аст ки барои мову шумо нишон медиҳанд. аксари онҳо дар ибтидои мавсим тарҳи пироҳанҳои ягона доштанд. қисми хурди мухлисон имрӯз онҳоро ба бар карданд. ҳамчунин бубинед хуб ба ислоҳ ҳамон шарфҳову кепкаҳои ягона низ ҳаст. агар ҳар қадар сару либоси якхелу яксон бошад ва гурӯҳи фарқкунандаи мухлисон доимо онро ба бар кунанд ва дар бозиҳо ҳарчи бештар бо ҳамин гуна сару либоси хоси худ ташриф биёранд, он зебогии футболро боз ҳам бештар мекунад. ва ин ҳам гурӯҳи мухлисони ашадии дастаи ҳосилоти Фархор ки онҳо низ қисман сарулибоси якхела доранд. як-ду нафари онҳо дактараш мумкин, аммо шарфҳои бошгоҳ ва дигар рамзу нишонаҳои дастаи ҳосилот бо он парчамҳои калоне ки оварданд хело хуб дида мешавад. баъд аз он ки кӯмаки тиббӣ гирифт, Ҷонсон Опонг боз ба майдон бармегардад. барои он ки ҳарифро дар ин ҳолат бо дастонаш дошта буд Ёқубҷон Ахмедов, инҷо довар қоида вайронкуниро ба эътибор гирифт. Шеридин Бобоевро бо ҳар дастонаш дошта буд дифогари Регартадас, аз ин рӯ қоида вайронкунӣ ба эътибор гирифта шуд. Абдураҳмон Нозимов дар назди тӯб ҳамин ҳолатро такроран барои мо нишон медиҳанд, хело хуб дида мешавад. ирсоли тӯб аз сӯи Нозимов чандон хуб нест. бозигарони Регартадас бо тӯб ҳастанд, аммо дар идома Шуҳрат Элмуродов тӯбро аз даст медиҳад.
боз ба ихтиёри бозигари дастаи Регарта даст мегузарад. хело фаул аст имрӯз дар рафти бозӣ Озодбек Панҷиев ва вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи Алиҷон Кароматуллозода инҷо ба эътибор гирифта шуд. хело баҳс ҳам карда истодааст Алиҷон бо довар. як бори дигар биёед бибинем. ана ҳаминҷо ҳаракат бо даст аз сӯи довар ба эътибор гирифта шуд. яъне ҳамин чиз боис бар он шуд ки довар қоида вайронкуниро ба эътибор гирад. вазъияти стандарти аст. шерзод маҳмадиев дар назди тӯб ва одатан бисёр партофтҳои хуб ҳам анҷом медиҳад ин бозигар. ба он ҳамдастояш ки қаду қомати баланд доранд таваҷҷӯҳ зиёдтар аст. ба Осман Касим ва Бортей Акуае. ин ду нафар вақтҳои охир хело зиёд голҳои дастаи Регарта дастро бо ҳамин гуна усул ба ҳадаф мерасонанд. ирсоли тӯбро мебинем. инҷо акнун ба тӯб ба таври зарурӣ нарасид Осман Касим. як бор дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. ҳатто мумкин аст ки ба ӯ ҳам тӯб нарасида аз майдон берун шуда бошад. ҳарчанд Касим ишора мекунад ки тӯб ба бозигари дастаи ҳосилот расида баъдан аз майдон берун баромад. дақиқаи 30 бозӣ ҷараён дорад. ду имконияти хело хубро футболбозони дастаи Регарта даст дар ихтиёр доштанд, аммо онҳо истифода нашуд. инҷо бошад тӯб аз майдон аллакай берун баромадааст. ҳосилот ҳам фаол буд, махсусан партофтҳои хатарноке ки ба самти Шеридин Бобоев сурат мегирифтанд дар маркази таваҷҷӯҳ буданд ва баъдан худи Шеридин як дафъа аз канори рост ирсоли бисёр хатарнокеро анҷом дод. боз як ҳолати дигаре ки рафти бозиро довар маҷбур мешавад манъ кунад, зеро қоида вайронкунӣ инҷо сабт шуд. бале, Алиҷон Кароматуллозода ба пои ҳариф бархӯрд. Алиҷон қаблан дар клуби марказии варзиши артиш бозӣ мекард ва ин шабрӯз дар ҳайати дастаи ва баъдан ба Истиқлол гузашт. аз Истиқлол бошад тобистони имсол ба ҳайати дастаи ҳосилот омад. Борте имкон надод ки ҳариф ҳуҷуми худро ташкил кунад, аммо баъдан аз Шуҳрат Элмуродов тӯбро Ислом Зоиров мегирад. як гурӯҳ бозигарон дар ҳайати ин ду даста ҳастанд ки солиёни зиёд бо ҳам бозӣ карданд, махсусан дар ҳайати дастаҳои мунтахаби наврасону ҷавонони кишвар ва аз ҳунару маҳорати ҳамдигар, аз бозӣ якдигар хело хуб огаҳӣ ҳам доранд. тӯбрабои навбатии бозигарони Регарта дастро дидем, лек барои ҳамагӣ чанд муддати муайян. аслан дӯстони гиромӣ, шояд шумо тасаввур кунед ки танҳо дар он қисми нишастгоҳҳое ки рӯ ба рӯи гӯем дурбинҳо қарор доранд мухлисон ҳузур доранд. на, дар дигар қисмҳо ҳам ҳастанд, вале мухлисон инҷо нисбатан фаъол нестанд. мухлисони Регарта даст бештаранд, чун дастаи мизбон дар хонаи худ дар шаҳри Турсунзода бозӣ мекунад ва гурӯҳи мухлисони ашадӣ бошад, тавре мебинед як сектори ҷудогонаро ташкил дода истоданд. Тоириҷон Тағоизода инҷо мубориза сурат мегирад. Абдураҳмон Нозимов тӯбро нигоҳ дошт, баъдан партофти тӯб ба канори рост. Ромиш Ҷалилов. Ромиш низ таҷрибаи бисёр хуби бозӣ ҳам дар ҳайати дастаи Регарта даст ва ҳам Истиқлолро дошт. ва акнун боз як бошгоҳи дигаре ки дар он ҳунарнамоӣ мекунад дар лигаи олӣ, ин дастаи ҳосилот аст. хело зиёд бархӯрдҳо инҷо дида мешавад, аммо довар ба ҳар ҳол иҷоза дода истодааст ба ҳамин гуна ба ислоҳ якарбаҳо. дар мавриди бозигарони интихобшудаи ҳайати асосии ҳосилот як ду сухан мехостам гуфта гузарам. дӯстони гиромӣ, тавре медонед тобистони имсол як гурӯҳ футболбозон ҳайати ин тимро тарк карданд, аз ҷумла Нуриддин Ҳамроқулов ва чанде аз бозигарони дигаре ки аз бошгоҳи Вахш ба ин тим гузашта буданд, боз ба дастаи қаблии худ баргаштанд, яъне онҳое ки дастпарварони тими Вахш буданд.
илова бар ин дӯстони гиромӣ як қисм легионерҳо ҳам рафтан аз ҳайати даста, вале ба ин тим ду легионери гурҷитабор Георгий Гадрани ва Лука Кобиридзе даъват шуданд. Аммо ҳарду ҳам ҳоло бештар бозигарони ҳайати эҳтиётӣ ҳастанд. Аз ҷумла барои ин бозӣ дар феҳристи бозигарони навбатпой онҳоро номнавис карданд. Абдураҳмон Нозимов партофти ту ба сӯи ӯ Тоҳирҷон Тағоизода ирсоли бисёр хатарнок аст ва ин ҳолатро дарвозабон бармегардонад. Бисёр мушкил буд. Аввалин вазъияти воқеан ҳам голзанӣ барои дастаи ҳосилот. Хело фурсати хуб. бибинед партофти ту ба канори чап сурат мегирад. Тоҳирҷон Тағоизода бошад дарҳол ба Шеридин тубро равон кард. Шеридин ки кушода мешуд имкониятро оли истифода бурд. Бахтиёр Қаландаров сари вақт пеши роҳи ӯро гирифта натавонист. вале дарвозабони Регартадас маҳорати бисёр хуби худро нишон дод. хуб инҷо акнун довар маҷбур аст рафти бозиро манъ кунад. Шеридин Бобоев ба назди Осуман Касим меояд ва аз ӯ узр мепурсад барои ҳамон ҳолате ки пештар аз ин дида шуд. андаке шояд пои Осуман Касимро зер карда бошад Шеридин дар ҳамон лаҳза. боло довар хоҳиш карда истодааст аз бозигарони ҳосилот ки қафо раванд ва аз ҳамон нуқтае ки туб аз майдон берун шуда буд аутро ба бозӣ даронанд. хуб аути навбатие ки ба фоидаи ҳосилот таъин шуд инҷо каме баҳсҳоро ба вуҷуд овард. Асилбек Темиров афтиду аз ҷои худ зуд бархест ва партофти тавили тубро анҷом дод. Иззатулло Рӯзиев бошад. хело хуб дар ин ҳолат тубро боз ба ҳамдастҳояш ки моил буданд то ҳуҷуми навбатиро роҳандозӣ кунанд равон мекунанд. аз миёни бозигароне ки дар марҳилаи дуюми чемпионат ба ҳайати дастаи ҳосилот пайвастанд инҷо партофти бисёр зебои туб аз ҷониби Ҷонсон Опонг дида шуд. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Регартадас. Фирӯз Бобиев бо туб ирсоли туб аз ҷониби ӯ ва ин чӣ гуна партофте буд. як ирсоли маҳину мавзуни тубро аз Фирӯз Бобиев ҳамин лаҳзаҳо ҳамдастҳояш интизор буданд. бори дигар метавонед бубинед. бениҳоят баланд ва ноаниқ. хуб боло акнун футболбози дастаи ҳосилот андаке осеб гирифтааст ва ба ӯ низ кӯмаки тибби лозим Алиҷон Кароматуллозода. ёрии тиббӣ мепурсад. хуб як рӯ аз футболбозоне ки қаблан таҷрибаи бозӣ дар лигаи олиро ҳам доштанд имрӯз барои тамошои бозӣ ба варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода ташриф оварданд. хуб тавре ман болотар гуфтам аз миёни бозигароне ки дар нимаи дуюми мавсим ба ҳайати дастаи ҳосилот пайвастанд Алиҷон Кароматуллозода ва Ислом Зоиров дар ҳайати асосӣ мавқеи устувор пайдо карданд. тавре дидед Осуман Касим ба назди Фирӯз Бобиев омада.
ба ҳамун ҳолати қаблӣ чанд сухане гуфт. дехтараш ба ӯ фаҳмонд ки чӣ гуна дурусттар мебуд агар дар ҳамон лаҳза ӯ партофти тӯбро баланд неву каме поинтар анҷом медод. зеро қаду қомат ин ишораи Осман Касим ба қаду қомати бозигарони ҳарифам ба фикрам рабт дошт. Шерзод Маҳмадиев паси ӯ идомаи ҳуҷум ва инҷо офсайд ба қайд гирифта мешавад. хело хуб имрӯз ҳамдигарфаҳмии Шӯҳрат Элмуродов, Шерзод Маҳмадиев ва Опонг Ҷонсон ба назар мерасад. андаке ба ҳар ҳол Шерзод дер кард дар пасдиҳӣ. каме барвақттар агар пас медод шояд имконият ҳам беҳтар пайдо мешуд барои Опонг. бахтиёр қаландаров оромона бо ҳамроҳии дифоъгарони дигари Регартадаз ин вазъиятро бартараф мекунад. Бортей Акуае паси бисёр хуби ӯ. идомаи ҳуҷум тавассути канори чап бояд сурат гирад ва дар ин ҳолат довар чӣ ишора мекунад? Аут. ислом Зоиров боз як талоши дигар, аммо дар ҳар ду маврид наметавонад ки аз Осман Касим тӯбро гузаронад. баъдан андаке бархурд байни онҳо ҳар ду ҳам ишора мекунанд ки осеб гирифтанд, вале зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи дастаи ҳосилот аст. биёед бубинем ана дар ҳолати баъдӣ вақте пои дуюми худро дароз мекунад Осман Касим ба фикрам каме ба бозигари ҳариф бархурд. дар ҳайати дастаи ҳосилот ҳам дӯстони гиромӣ футболбозони қоматбаланд кам нестанд. Тоҳирҷон Тағоизода дар назди тӯб. хуб партофт не балки ирсоли тӯб сурат гирифт. вазъияти хатарнок аст каме дар ҳам барҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи Регартадаз ва билохира кор ба ин ҷо омада расид ки дастаи ҳосилот зарбаи кунҷӣ кор кард. як бори дигар метавонед бубинед бисёр хуб фикр карда буданд, аммо ба пуррагӣ амалӣ карда натавонистанд ҳамин нақшаву ба ислоҳ идеяҳои худро. ислом Зоиров аз зарбаи кунҷӣ бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. ин вазъият бартараф карда мешавад аз сӯи бозигарони Регар. сипас як зарбаро ҳам дидем. дифоъгари канори Арсен Бил Обама ин зарбаро зад ки хато буд. Озодбек Панҷиев партофти тӯб аз сӯи ӯ каме баландтар ба самти Шӯҳрат Элмуродов ва Элмуродов он тӯбро гирифта натавонист. Иззатулло Рӯзиев партофти тӯб аз ҷониби ӯ. ин ҳолат бартараф мешавад.
جونسون کوشش کرد که توپ رو از دفاعگری حریف گذراند و بعدا خودش به سمت توپ بدود، اما این نقشه‌اش عملی نشد. توپ با اختیار بازیگران رگارتاداس برمیگردد و بسیار مبارزه خوب بود. شهرزاد محمدیف اینجا او موفق نشد، پسی او اما هنگام پس دادن کامیاب نشد. باز یک شانس دیگر و ضربه این دفعه نباشد. خیلی بلند و نوانیق. بورته اکوای شاید کمی سر و سیمه شد که یک بار خواست ضربه زند و ضربه زدهش طور دیدید بلند بود. خب اینک بعد از آن که روشنی بیشتر میشد با گریان کردن دستگاه های نورافکنی ورزشگاه تالکو آرینا، مخلصان هم کمی شادی و خرسندیشان افزود. باید این نکته رو هم دوستان گرامی گفته گذاریم که ورزشگاه تالکو آرینا شهر تورسونزاده یکی از اون ورزشگاه است که این شب و روز با تمامی تجهیزات ضروری برای برگزار کردن یک بازی بین‌المللی مجهز شده است. مخصوصا سیستم روشنایی‌دهی این ورزشگاه در سطح بسیار خوب قرار دارد. برای اجرای دستور سپارش‌های پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی که در مجلس روز 3 نوامبر سال 2023 اشاره ها به آن بود، بندهای داخلداری آن را رهبریت شرکت آلومینی تاجیک، سرپرستی اساسی دسته رگارتاداس همه آنها را اجرا کردند و این شب روز ورزشگاه تالکو آرینا یکی از بهترین ها در کشورمان است. از قبل هم شرایط بسیار خوب بود، سیستم روشنایی‌دهی فعال کرده شد و امکان هست در شامگاهان هم بازی ها در سطح بسیار خوب و با تمامی شرایط و امکانیت ها برگزار کرده شد. اینجا وضعیت خطرناک اکنون به وجود می آید و فرصتی که بازیگران دسته حاصلات استفاده بردن نتوانستند. باز هم ضربه ها پای در هم، کمی نفهمی و در هم برهمی در داخل جریمه‌گاه دسته رگارتاداس. در حالت قبلی ضربه های زیادی بازیگران حاصلات باشد به هدف نرسید. 3 دقیقه وقت اضافه شد بعد از خاتمه وقت اساسی. اینجا از اشتباهی تا جای بختیار قلندرف این چیز شروع شد و بعدا دروازه‌بان پانی مانوئل سیو بسیار مهم داشت. پانی مانوئل 2 سیو مهمترین انجام داد و هر دو مراتب از گل هایی که احتمال بود صورت گیرند دسته رگارتاداس رو نجات داد. خب حالت قاعده غیرممکنی که قبلتر از این بود اکنون داور به اعتبار گرفته ایستاده است. توریجان تقوی‌زاده و بورته اکوای با هم برخورده بودند. هم اینجا داوران البته موظفند در این گونه حالت‌ها ببینند که هجوم تا کجا دوام می‌یابد و بعد از آن قرار خود را میبرند و فایده دسته که البته توپ را از دست داد. ارسال نوبتی توپ اینجا باز هم ببینید که در قبط دوم بازیگرانی دسته حاصلات امروز خیلی فعال هستند، تلاش کرده ایستادند که در چند مورد سوی دروازه رگارتاداس خوف و خطر زیادی را به وجود آورند. مخصوصا در این زمینه فولی جونیور سیم پرینس را اشاره کردنمان در کار است. شوراد المرادف پاسیو ازودبک پنجی فیدومه هجوم بورته اکوای با کنار چپ پاس میدهد. اسیلبک تمیروف، یعقوب جان احمدوف، شهرت المرادف ارسال توپ به سوی او. موج دومی هجوم رو حالا ممکن است که ببینیم. احمدوف پرتافت توپ به سوی او و این وضعیت هم برطرف شد. اکنون حاصلات کوشش میکند که به عکس هجوم گذارد اما واریانت ها پیدا نمیشوند.
و فرصتی نوبتی ممکن است برای بازیگران دیگر هم پیدا شود. نه، شهرزاد محمدیف اینجا از بیل پرینس اوباما گذشته نتوانست. بیل اوباما ارسندک درش گذاشته نتوانست. خب 3 دقیقه وقتی ایلова شده هم خاتمه یافت. نیمه یکم بسیار خوب بود. دسته ها هجوم های زیاد تشکیل کردند در ابتدا رگارتا از بعدن حاصلات هر دو هم فرصت های گلزنی داشتند اما آنها را استفاده نکردند. با همین حساب یعنی 0-0 به تنفس میبرند. Я ем Флинт во время перерыва. Я ем Флинт без перерыва. Я люблю Флинт за настоящий хруст.
бинандагони азизу арҷманд ва мухлисони гиромӣ, мо бармегардем ба варзишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзода ва ёдовар мешавам ки шумо ҷараёни бозии дастаҳои Регарта даст ва ҳосилотро тамошо карда истодаед аз даври 15-уми Лигаи олӣ дар мавсими 2024. тавре дар оғози қисми дуюм инҷо дида шуд ду тағйирот дар ҳайати дастаи Регарта даст сурат гирифт. Аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон Ҷозеф Феумба ва ҳамчунин Фаридун Давлатов баромаданд. онҳо ба ҷои Фирӯз Бобиев ва Ёқубҷон Ахмедов акнун бозӣ мекунанд. ба пурраги ҳайати дастаҳоро биёд як бори дигар гуфта гузарам. ин дафъа аз дастаи меҳмон ҳосилоти фархор шурӯъ мекунем. дар хати дарвоза Далер Азизов аст, чаҳор дифоъгар иборат аз Алиҷон Кароматуллозода, Япеву Капава, Иззатулло Рӯзиев ва Арсен Бил Обама иборатанд. ним муҳофизатгарон Ҷуниор Симе Принс дар марказ, Абдураҳмон Нозимов, Ислом Зоиров, Ромиш Ҷалилов ва Тоҳирҷон Тағойзода ба ӯ кӯмак мекунанд. Тоҳирҷон Тағойзода ва Ромиш Ҷалилов аз ду канор ҳастанд, ду нафари дигар дар марказ ва Шеридин Бобоев ҳамлагари марказии даста аст, ҳамзамон ӯ капитани даста мебошад. Сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев. инҷо довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад, ҳарчанд каме баҳсҳо ҳам ба вуҷуд омад. Шурад Элмуродов бисёр ҳаракатҳои хуби ва довар чӣ ишора мекунад? қоида вайронкунӣ нест мегӯяд довар дар ҳамин лаҳзаҳо. хуб, Пани Мануэл дар хати дарвозаи дастаи Регарта даст мебошад. биёед ин ҳолатро як бори дигар бубинем. бале воқеан ҳам қоида вайронкунӣ набуд. дар хати дифои марказ Бахтиёр Қаландаров ва Усман Касим бозӣ мекарданд, аммо ба майдон баромадани Ҷозеф Феумба мумкин аст Феумба ба хати дифои марказ гузарад ва Усман Касим ба канор. ҳамин таврам ҳаст. ҳоло Касим дар канори чап бозӣ карда истодааст ва аз канори дигар бошад Асилбек Темиров ҳунарнамоӣ дорад. ним муҳофизатгарон иборат аз Бортей Акуае, Шурад Элмуродов, Шерзод Маҳмадиев ва Озодбек Панҷиев ҳастанд. Ҷонсон Опон бо ҳамроҳии Фаридун Давлатов дар хати ҳуҷум бозӣ мекунанд. Сармураббии даста Зайниддин Раҳимов. барои онҳое ки натавонистанд қисми якуми бозиро бубинанд, ёдовар мешавам ки ду имконияти хуби голзаниро Регарта даст дар ибтидои қисми якум дар ихтиёр дошт ки онҳо истифода нашуданд. якаш бо иштироки бевоситаи Фирӯз Бобиев буд дар ибтидои рақобат ва ҳамчунин дастаи ҳосилот ҳам ду имконияти беҳтарини голзанӣ дошт, аммо дар ҳар ду маврид дарвозабони Регарта даст Пани Мануэл онҳоро бартараф кард. яке аз фурсатҳои хуби голзанӣ барои Шеридин Бобоев буд ки зарбаи ӯ барои дарвозабон мушкил буд, аммо дарвозабони Регарта даст аз уҳдаи кор баромад. инҷо то ба охир довар иҷозат медиҳад ки мубориза сурат гирад. бозам ягон қоида вайронкунӣ мушоҳида нашуд ва баъдан зарбаро ҳам аз сӯи Шеридин Бобоев мо шумо дида истодаем. дар маҷмӯъ як бозии бисёр хубу ҷолиб ва пурмазмунеро дар нимаи якум ҳарду ин дастаҳо пешниҳоди мо карданд. акнун умедвор мешавем ки дар қисми дуюм ҳам ҳамин гуна бозии хубро дастаҳо манзури мову шумо мегардонанд. Иззатулло Рӯзиев каме осеб гирифтааст. ҳолате ки байни ӯ ва Фаридун Давлатов андаке бархурд буд, барои мо шумо такроран пешниҳод кардам. то ба охир муборизаи бозигарони Регарта даст инҷо дида мешавад. бале Бортей Акуае тӯбро аз даст дод. Усман Касим дар мубориза комёб намешавад, вале ба ҳар ҳол баъдан тӯб аз бозигари ҳосилот майдонро тарк кард. бо вуҷуди он ки Усман Касим дар баъзе аз ҳолатҳо суръати баланд надорад, аммо метавонад дар нақши дифоъгари канорӣ низ ҳунарнамоии бисёр хубе дошта бошад. инро дар мисоли чанд бозии қаблии Регарта даст мо дидем. умуман Регарта даст дар нимаи дуюми мавсим дӯстони гиромӣ на бохт дорад, на мусовӣ. 6 бозие ки буд, аз ҷумла 4 бозӣ дар доираи ҷоми кишвар,
ду рақобати даври ҳашакниҳои бо бахчи исор ва баъдан ду рақобати даври чаҳорякниҳои бо шодмон бо ғалабаи ин даста ҷамъбаст шуданд. Ҷонсон опон гузариши ӯ ва довар чӣ ишора мекунад? Чизе нест мегӯяд довар дар ҳамин лаҳзаҳо. Дақиқаи 50-уми рақобат яке аз ҳолатҳои баҳснок дар ҳафти бозии имрӯза буд. Ва корти зард ба футболбози дастаи Регартадас инҷо нишон дода шуд. Ба Шерзод Маҳмадиев агар хато накунам. биёд як бори дигар мебинем. бале пои ҳарифро каме зер кард дар ҳамон ҳолат Шерзод Маҳмадиев, аммо ҳолати баҳсноки қаблиро ҳам умедвор мешавем ки барои мо шумо нишон медиҳанд. Нисбати Ромиш Ҷалилов дар ҳолати қаблӣ Шерзод Маҳмадиев қоидаи бозиро вайрон кард. гузариши Опонг Ҷонсон ва тавре мебинед зидди ӯ бозигари рақами 10 аз ҳайати ҳосилот Япеву Капава мубориза бурд. дар натиҷа афтидани Опонг Ҷонсон дида шуд, аммо довар гӯем дар ҳамон ҳолат ягон қоида вайронкуниро надид. кӯмаки тиббӣ лозим аст ба яке аз бозигарони дастаи ҳосилот инҷо. Ислом Зоиров ба фикрам хаставу бемадор шудааст. ба ин лаҳзаҳо на як бору ду бора аз ҷои худ бармехезаду баргашта менишинад. инҷо ишора шуда истодааст ки мумкин ӯро иваз кунанд ба он хотир ки футболбоз дардро дар пояш эҳсос мекунад ва дигар мумкин ҳаракат карда натавонад. бозигарони ҳайати эҳтиётии дастаи ҳосилот бошад фаъолона тамринро давом медиҳанд. имкони интихоб кардан зиёдтар аст ба сармураббии дастаи ҳосилот Аҳлиддин Турдиев дар муқоиса бо Зайниддин Раҳимов дар бозии имрӯза. чун гуфтем ки 4 футболбози дастаи Регартадас бо сабабҳои гуногун дар ин рақобат иштирок намекунанд. хело хуб Борте инҷо мубориза бурд. боз ҳам талоши футболбозони ҳар ду даста дида мешавад. навбат ба навбат албатта ҳуҷумҳои хатарнокро ҳам футболбозони ҳар ду даста ҳаракат карда истоданд ки роҳандозӣ кунанд. ба Пани Мануэл бошад, хело баланд зарба зад, аммо туп дар майдон боқӣ монд. Шерзод Маҳмадиев идомаи ҳаракатҳои ӯ хело хуб аз ҳарифон мегузарад. яке паси дигаре, аммо аз нафари охирин гузашта натавонист. хело олӣ буд ҳаракатҳои ӯ бо туп дар лаҳзаи қаблӣ. бубинед ба танҳоӣ то наздикии ҷаримагоҳи ҳариф омад. дар ҳамон лаҳза имкони пас додан набуд, зеро ҳамдастааш дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. инак тағйирот дар ҳайати дастаи ҳосилот аз курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 63 Умарҷон Шарипов ба ҷои Ислом Зоиров ба майдон мебарояд. мубориза дар маркази майдон. инҷо боз як талоши дигар аз сӯи Шуҳрат Элмуродов барои партофти туп, аммо бенатиҷа ҷамъбаст мешавад. хело хуб талош карда истодааст Борте. дар муборизаҳои охир комёбтар аст. инҷо туп ба ихтиёри бозигарони дастаи Регартадас гузашт ва довар боз ҳам ягон қоида вайронкуниро дар ин ҳолат ба эътибор намегирад. баъд аз ин бошад тавре мову шумо мебинем ҷо нофаҳмӣ байни бозигарон хело авҷ гирифта истодааст. ин чиз боиси норозигии шадиди футболбозони ҳар ду даста мешавад ва бубинед ҳатто ба ҷанҷол ҳам оварда мерасонад ин вазъият. ҳамин ҳолат тавре дидем Умарҷон Шарипов ба
бозигари дастаи регартадаст Усман Касим бархурд. натиҷа ҳамин шуд ки Касим аз ин рафтори ҳариф шадидан норозӣ буд ва кӯшиш кард ин қарори доварро то ҷое гӯем баҳсбарангез эътироф намояду ба футболбози ҳариф ки мехост ба ӯ осеби ҷиддӣ расонад изҳори норозигии шадид баён кард. футболо навбат ба навбат ба назди худ даъват карда он футболбозоне ки дар ҳамон ҳолат ба ҷанҷол даст заданд ҷазо медиҳад. Рустам Нурматов, Умарҷон Шарипов аз ҳайати дастаи ҳосилот ва Усман Касим аз ҳайати регартадас корти зард гирифтанд. Шурад Элмуродов ирсоли ту ба сӯи ӯ. Ин вазъият бартараф мешавад. Шеридин Бобоев идомаи ҳаракатҳои ӯ пас ба канори рост. вазъияти хатарнок мумкин аст ба вуҷуд ояд, аммо бозигарони регартадаст тавонистанд ки ин ҳуҷумро бартараф кунанд. Шурад Элмуродов партофти бисёр хуб аз ҷониби ӯ, аммо ин вазъиятро тавре дидед Алиҷон Кароматуллозода бартараф кард. Марҷон Шарипов то ба охир бо ӯ Озодбек Панҷиев мубориза мебарад ва имкон намедиҳад ки Умарҷон Шарипов ба ҳамдастояш пас диҳад. рақобат бо иштироки ин ду даста доимо дӯстони гиромӣ бисёр ҷолибу диданӣ ва гӯем диққат ҷалбкунанда дар маҷмӯъ сурат мегирад. агар барои мисол аз бозиҳои охири ин ду даста рақобатҳои барпо шударо ба хотир орем, инҷо Ҷонсон гузориши бисёр хуби ӯ, идомаи ҳаракатҳояш сӯи дарвозаи ҳариф ва дифоъгари охирини дастаи ҳосилот аз ӯдаи бартараф кардани ин вазъият баромад. зуд бозигарони регартадаст мехоҳанд тӯбро ба бозӣ дароранду ҳуҷумро ташкил кунанд, аммо довар ишора мекунад ки аут ба фоидаи дастаи ҳариф аст. Ҷонсон тавре мебинед дар ин ҳолат хуб довар ишора кард ки шояд аут нодуруст ба бозӣ дароварда шудааст, вагарна аут ба фоидаи дастаи регартадаст буд. хуб чунин ҳолат бубинед баҳсу мунозираро ба вуҷуд меорад. аз сӯи дигар бениҳоят зиёд норозигии мухлисони маҳаллиро ҳам ба вуҷуд оварда истодааст. Шерзод Маҳмадиев тӯбро аз даст дод. Ҷозеф Феумба паси ӯ ба Шерзод. аут ба фоидаи дастаи регартадас аст акнун дар ин ҳолат. охир ҳам гузариши хубе дошт Опонг Ҷонсон, аммо тавре гуфтем пешироҳи ӯро Иззатулло Рӯзиев гирифт. дар се бозие ки дастаҳои мазкур мавсими гузашта байни ҳам доштанд, ду дафъа регартадас ғалаба кард, як дафъа ҳосилот. Озодбек Панҷиев натавонист ки ба таври зарурӣ пас диҳад. пешроҳи ҳуҷуми бозигарони дастаи регартадас гирифта шуд ва ҳосилот бошад ба ҳуҷум мегузарад, аммо офсайд. бахтиёр Қаландаров пас медиҳад ба Ҷозеф Феумба. ва умуман агар панҷ бозии охирро ба эътибор бигирем, миёни ин ду даста 4 маротиба регартадаст ғалаба кардаасту як дафъа дастаи ҳосилот. ҳосилот бо ҳисоби 1-0 рӯзи 4 июни соли 2023 регартадастро шикаст дода.
партофти навбатии тӯб ба канори чап, аммо инҷо имкон нест ки Озодбек Панҷиев аввалин шуда ба тӯб расаду тӯбро ба даст орад. маълум мешавад ки гурӯҳи мухлисони Ашаддӣ дастаи Регартадас барои ин бозӣ омодагӣ воқеан ҳам ҷиддӣ диданд. ва ҳатто аз рӯи он хабарҳое ки дар сомонаҳои мухлисони ин тим дида мешавад, маълум мегардад ки инҷо вазъияти хатарнок аст. ин ҳолатро акнун бартараф мекунад албатта дифогари дастаи Регартадас Бахтиёр Қаландаров. агар тӯб воқеан ҳам самти дарвоза мерафт, ҳатман ӯ мерасид. инҷо саволи асосӣ ин аст ки оё вайрон шудани қоидаи бозӣ буд ё на дар муборизае ки байни Асилбек Темиров ва ҳамчунин бозигари ҳариф Ҷуниор Симе Принс дида шуд. баъдан дарвозабони дастаи Регартадас тавре мебинед каме осеб гирифтааст. Пани Мануэл як бори дигар мебинем. хуб, аз ин тараф ҳамон ҳолати бархурд гӯем маҳкам аст, ба пуррагӣ дида намешавад. вале довар дар ҳамон лаҳза ягон қоида вайронкуниро ба эътибор нагирифт. хуб, гуфтем ки мухлисон хело фаъол ҳастанд. имрӯз меҳмонон аз ноҳияи Фархор ҳам ташриф оварданд. онҳо низ дар ҳар як лаҳзаи муносиб дастаи худро ба пеш ташвиқ мекунанд. дар мавриди мухлисони дастаи Регартадас чун болотар ҳарф задем, ин нуктаро гуфтан ба маврид аст ки ҳатто як гурӯҳ аз мухлисони Ашаддии ин тим дар саҳифаҳои расмии даста тавре навишта мешавад. имрӯз махсусан онҳое ки гурӯҳи муҳоҷирони корӣ ҳастанд ба тамошои бозии мазкур ба таври дастаҷамона беш аз 40 нафар омаданд ва дар назди экранҳои телевизион нишаста рафти ин бозиро тамошо карда истоданд. чунин мухлисӣ, чунин садоқат, чунин меҳру муҳаббат албатта боиси ситоиш аст ва фикр мекунам дар тамоми дастаҳои дигари лигаи олӣ ҳам ҳамин гуна мухлисони Ашаддӣ ҳастанд. бошад ки мухлисон бо ҳамин гуна рафторҳои бисёр хубу мухлисиҳои самимиашон рақобатҳои лигаи олии футболи кишварро зебу зиннати дигар бахшанд. Осман Касим баъд аз хатои худ зуд вазъиятро дарк мекунад. инҷо бибинед каме нисбати Тоҳирҷон Тағоизода қоидаи бозиро ӯ вайрон кард. дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад. ва инам он гӯем гурӯҳи мухлисони Ашаддӣ дастаи ҳосилоти Фархор аст ки болотар гуфтем онҳо низ барои дастгирии самимии тими худ ба шаҳри Турсунзода омаданд ва тавассути гӯем анамон маводҳои махсуси кимиёӣ ҳар гуна рангҳои хоси бошгоҳи худро ҳам дар варзишгоҳ гӯем рӯшан мекунанд. ман инам як гӯем ҷузъи ислоҳ мухлисии онҳо аст. бисёр фурсати хуб метавонад пайдо шавад, аммо боз ҳам офсайд ба қайд гирифта шуд. Шӯрат Элмуродов аслан дӯстони гиромӣ бозигаре аст ки агар каме пештар баромада ба нимофизатгари ҳуҷумкор табдил ёбад, бениҳоят партофтои хуб анҷом метиҳад. аз инҷо каме баҳс барангез менамояд. ҳолати қаблӣ дар дақиқаи 64-уми бозӣ боз ҳам Шӯрат Элмуродов бо як партофти худ қариб буд ҳамдастааш Ҷонсон Опонгро 1-1 барорад.
босам партофт ба самти Джонсон аст. ӯ талош карда истодааст инҷо то ба охир. ва ту ба ихтиёри бозигарони дастаи Регартадас гузашт, аммо каме нофаҳмӣ. Ҷозеф Феумба ин ҳуҷумро бартараф мекунад. зуд тӯбро ба хати ҳамла равон кард Шерзод Маҳмадиев, аммо дар ин мубориза тӯбро аз даст дод. ҳосилот идома наёфт. баъдан довар ишора кард ки ҳамон қоида вайронкунӣ ба эътибор гирифта мешавад, аммо дар ин ҳолат каме ба таври дигар баҳо дод вазиятро. дар марҳилаи якуми чемпионат вақте ин ду даста бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд, голи ягонаро Шерзод Маҳмадиев ба ҳадаф расонда буд ва бо ҳамон голи худ дастаи шаҳри Турсунзода дар сафар рӯзи 27 апрел дар ноҳияи Фархор тавонист ки ҳосилотро шикаст диҳад. тӯб дар майдон боқӣ монд. Осуман Касим дар мубориза бо Шердин Бобоев хело хуб ҳаракат кард ва бубинед ки боз ҳам Ҷонсон талош мекунад барои он ки фурсат барои ӯ пайдо шавад, аммо бозигарони ҳариф ба ӯ халал расониданд. дар ин маврид бошад бар муқобили Шерзод Маҳмадиев қоидаи бозӣ вайрон шуд. Абдураҳмон Нозимов хато кард. як бори дигар мебинем хело хуб ва зебо тӯбро аз ҳариф гузарон. баъдан Абдураҳмон Нозимов пои ҳарифро зер мекунад ё ба таври дигар агар бигӯем каме ҳарифро пешво медиҳад. Шерзод Маҳмадиев бошад афтид. хуб ба ҳангоми афтидан маълум мешавад ки каме бештар ба дасташ гӯем осеб расидааст. ва инам ҳолати қаблие ки офсайд ба эътибор гирифт. довар тавре болотар гуфтам каме баҳсбарангез буд, зеро лаҳзаи аввали партофтури тӯбро дидан мумкин, чун онҷо эҳтимоли он вуҷуд дорад ки офсайд набошад. бахтиёр қаландаров зарба мезанад, аммо хело баланду ноаниқ. ҳосилот дар ибтидои қисми дуюм андаке фаъол шуд, аммо баъд аз он боз бозигарони Регартадас оҳиста-оҳиста ҳаракат доранд ки ташаббусро бигиранд. дар маҷмӯъ дӯстони гиромӣ тӯли ҳамин тақрибан 70 дақиқае ки бозии ин ду дастаро мебинем, хело ҳунарнамои хуби ҳар ду тимро ишора карданамон дар кор аст. тӯбрабои навбатӣ бисёр ҳам хуб. Шерзод Маҳмадиев гузариши ӯ вазъияти хатарнок метавонад ба вуҷуд ояд. Шерзод бо тӯб, паси ӯ фурсати идома додани ҳамла инҷо аз даст меравад. Фаридун Давлатов метавонист беҳтар аз ин ҳаракат кунад, аммо каме паси
мегӯем зиёдатӣ ҳам буд дар ҳамон лаҳза. Озодбек Панҷиев қабули туп каме нодуруст буд. ҳоло тавре мебинем як футболбози дастаи ҳосилот каме осеб дорад. аз ин рӯ бозигарони дастаи Регартадас мехоҳанд тупро аз майдон берун кунанд то ин ки ба бозигари ҳариф кӯмаки тиббӣ расонида шавад. ба ислоҳ оини ҷавонмардӣ ё ба ислоҳ ҳамон ферплей ё адолат инҷо риоя шуд. баъд аз он ки бозигари дастаи ҳосилот аз ҷои худ бармехезад ба ӯ имкони идома додани бозӣ ба умуман фурсати давом додани бозӣ дода мешавад. тағйиротро мебинем. ҳоҷи Акбар Узохов рақами 17 ба ҷои Озодбек Панҷиев рақами 20 ба майдон баромад дар ҳайати дастаи Регартадас. аз назди дарвоза бояд туп ба бозӣ дароварда шавад ва тавре мо дидем талошҳои Фаридун Давлатов дар ҳолати қаблӣ натиҷа надод. аз рӯи ҳаракатҳо аз рӯи оне ки чӣ гуна хавфу хатарро ба вуҷуд меорад дар ҳайати дастаи Регартадас бештар Шерзод Маҳмадиев фаъол аст. аз ҳайати дастаи ҳосилот мо бештар Шеридин Бобоевро ишора карданамон мумкин, аммо на ҳама вақт барои ӯ ҳам фурсатҳои хуб пайдо мешавад. вазъияти хатарнок аст ин фурсат ва тавре мебинем Бахтиёр Қаландаров бармегардад ӯ иштибоҳи худро ҷуброн мекунад. он вазъияти хатарнок бартараф карда шуд вагарна футболбози ҳариф як ба як мебаромад бо дарвозабон. довар ҳама гуна баҳсу мунозираро инҷо рад мекунад, қабул надорад. хуб як бори дигар мебинем ҳолати баҳсбарангез аст. албатта ҳаракатҳои Ромиш Ҷалилов дар лаҳзаи қаблӣ инҷо бозигарони Регартадас зарбаи кунҷӣ кор карданд. вазъияти бениҳоят хатарнок баъд аз зарбаи задаи Шуҳрат Элмуродов аммо тавре мебинед ин зарбаро Далер Азизов бартараф мекунад. партофти туп мустақиман сурат нагирифт. мухлисон бошад бештар фаъол мешаванд ва голро талаб доранд аз дастаи Регар. ирсоли навбатӣ каме баландтар ва тавре мебинем ба самти Осуман Касим. албатта ин партофт равона шуда буд. Касим чанд дафъа аз партофтҳои Шерзод Маҳмадиев тавонист гол занад ва инҷо барои баҳсу мунозира кардан бо довар корти сурх нишон дода мешавад. ҳатто мумкин аст ки довар суханҳои қабеҳу дашномро ҳам шунида бошад дар бораи худ аз бозигари ҳариф ва барои чунин рафтор ва барои чунин кирдору суханҳо аз майдон хориҷ карда мешавад бозигари дастаи ҳосилот. ба Ромиш Ҷалилов дӯстони гиромӣ тавре мебинем корти сурх нишон дода шуд. баҳсу мунозира бошад давом дорад инҷо студи мураббиёни дастаи ҳосилот. акнун каме асабиам ҳастанд. Бахтиёр Қаландаров офсайд барои Опонг Ҷонсон дар ҳолати қаблӣ ӯ низ дар ҳолати нобозӣ будааст. бозӣ баҳсбарангез буд албатта дар баъзе аз мавридҳо, аммо бозигарон бояд худро идора карда тавонанд. суханҳо ва баъзе рафтору кирдори ношоиста метавонад ба ҳамин тартиб аз сӯи довар бисёр сахт муҷозот шавад. ягон гӯем қоидавайронкунии дағалро аз сӯи Ромиш Ҷалилов ростӣ мо мушоҳида накардем. мумкин танҳо суханҳои қабеҳро дар нисбати довар гуфта бошад ва баъд аз ин Рустам Нурматов ӯро аз майдон хориҷ кард.
барои ҳар ду даста натиҷа муҳим. Регар мехоҳад зинаи дуюми худро нигоҳ дорад, ҳосилот бошад барои хотима бахшидан ба нокомиҳои охир талош карда истодааст. агар ду бозии даври ҳашакниҳоии ҷоми кишварро муқобили дастаи клуби марказии варзиши артиш ба эътибор бигирем, пас дастаи ҳосилот дӯстони гиромӣ дар бозиҳои охири худ ба ин тартиб 6 бозӣ мешавад ки дар бозиҳои расмӣ ягон ғалаба надорад. охирин пирӯзияш ҳам тавре болотар гуфтем муқобили Истарафшан рӯзи 15 июн буд. ин чиз хонохо фишор меорад ба даста ба футболбозон. Осман Касим инҷо натавонист аз бозигари дастаи ҳосилот бигзарад ва баъдан Касим қоидаи бозиро вайрон мекунад. ба хотири оне ки ором шавад сармураббии дастаи ҳосилот, инҷо корти зард нишон дода мешавад ба Аҳлиддин Турдиев. дар баробари Аҳлиддин Турдиев аз истиёди мураббиёни дастаи мазкур ҳамчунин Алиҷон Турдиназаров ҳам хело зиёд норозигӣ баён кард ва ростӣ инҷо намедонам ки корти зард маҳз ба Аҳлиддин Турдиев нишон дода шуд ва ба ёвари ӯ бештар ба Аҳлиддин Турдиев корти зард нишон додани довар инҷо ба фикрам дақиқтар аст. ҳоло довар чӣ ишора мекунад? Бинобар сабаби оне ки муддати тӯлонӣ аз аут клуб ба бозӣ дароварда нашуд, довар дар ин ҳолат ишора мекунад ки аут ба фоидаи дастаи Регар Тадаз аст. Осман Касим партофти тӯ ба сӯи ӯ, ин ҳолат ҳоло бартараф мешавад. ҳоҷи Акбар Узоқов, Асилбек Темиров, ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ, аммо ин вазъият бартараф шуд. Шӯҳрат Элмуродов, зарбаи бисёр хатарнок аз сӯи ӯ ва чӣ гуна имрӯз Шӯҳрат Элмуродов ҳунари болои худро дар хати ҳуҷум нишон медиҳад. Аслан ин футболбозро мо ҳамчун як таҳриркор медонему мешиносем, вале чун наздиктар меояд ба хати ҳамла, дигар ҷиҳатҳои ҳунари ӯ хело хуб рӯшан мешавад. махсусан ҳамин зарбаи бисёр хатарноки иҷро кардаи Шӯҳрат Элмуродовро махсус ишора мекунем. бештар аз ин ҳам як зарбаи дигар дошт Шӯҳрат, аммо онро Далер Азизов бартараф кард. тақрибан дар ҳар даври рақобатҳои лигаи олӣ дар мавсими кунунӣ бозиҳои ҷаззобу диданӣ зиёд ҳастанд ва тавре дар ибтидои гузориш ишора кардам, имрӯз интизор медавад ки набарди Регар Тадаз ва ҳосилот ба тоифаи ҳамин гуна бозиҳо дохил шавад. каме Шӯҳрат дар ин ҷо паси хато медиҳад ва дар ҳайати дастаи ҳосилот бояд ду футболбози ваз карда шавад. ин лаҳзаҳо хуб тавре мебинем. аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, ба ҷои ӯ Шаҳзод Сулаймонов ба майдон мебарояд ва ҳамчунин Тоҳирҷон Тағоизода рақами 18 низ майдонро тарк мекунад. ба ҷои ӯ бо рақами 17 Далер Ёдгоров ба майдон баромада истодааст. Бахтиёр Қаландаров, паси ӯ ба Осман Касим. Шӯҳрат Элмуродов, паси бисёр хуб ба Касим. идомаи ҳаракатҳои Касим инҷо тавре мебинем. Алиҷон Кароматуллозода хело хуб мубориза мебарад.
чунин ҳаракатҳо ва боз ҳам ташвиқи бештари мухлисонро талаб кардани Касим боис бар он шуда истодааст ки мову шумо бибинем мухлисон ҳам фаъол шаванд. Туп дар майдон инҷо боқӣ монд. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Регатадаст. фурсати навбатӣ пайдо намешавад инҷо. боз як зарбаи дигар, аммо хело баланду ноаниқ зарба мезанад Бахтиёр Қаландаров. чанд дақиқаи охир агар аҳамият дода бошед, зарбаҳо аз масофаи дур зиёд буданд аз сӯи футболбозони Регатадаст, аммо аксари онҳо гӯем сӯи чаҳорчӯби дарвоза нарафтанд. Алиҷон Кароматуллозода бо вуҷуди он ки дардро дар пояш эҳсос мекунад, аз ҷои худ бармехезад ва ишора мекунад ки бозиро бояд дактараш бозиро давом дода метавонад. аввалин шуда дарвозабон ба тӯб расид, аммо бо вуҷуди ин довари канорӣ вуҷуд доштани офсайдро барои Далер Ёдгоров ишора кард. ҳоло аз табибони дастаи Регатадаст акнун хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд ва кӯмак кунанд ба дарвозабон. ва тавре ҳамдастаҳо ишора доранд бояд иваз карда шавад. Пани Мануэл ҳатто мумкин аст ки худаш бевосита мустақиман майдонро тарк карда натавонад. дарвозабони дастаи Регатадаст бояд як бори дигар мебинем. каме ба дарвозабони ҳариф рафта бархӯрд Далер Ёдгоров, аммо ин ҷиддӣ набуд. гӯем ки маҳз ҳамин ҳолат боиси осеби дарвозабон шуда бошад, инро ҳам дақиқ гуфтан мушкил аст. лек тавре дар саҳнаи такрорӣ ҳам дида шуд, андаке бархӯрд ба назар расид. хуб, мухлисон ҳам дӯстони гиромӣ дар ҳамин лаҳзаҳо каме ба ясу ноумедӣ афтиданд. як қисми аз онҳо, як қисми дигар ба фикр гӯтаваранд. خب دوستان گرامی، همین لحظه ها رسوندن کمک تیبی به دروازه‌بان دسته رگاتاداست دوام دارد. اینجا طور گفتم اندک دلیر یودگوروف با دروازه‌بان حریف برخورد، اما آن قاعده ویران کنی بیم که باعث آسیب گرفتن جدی شود، فکرم اعتراف نمی‌شود. چند لحظه پیشتر از این برای ما و شما کوادرو فرینپونگ را نشان دادند. او طور میدونید با سبب کارت‌های برزیاد زردش در این بازی اشتراک کردن نمیتواند. اکنون در حتی دسته رگاتاداست تغییرات صورت میگیرد. ابراهیم اسماعیلوف به میدان میبرد. دوستان گرامی،
инвар сабио осеб гирифтан Пани Мануэл майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ Иброҳим Исмоилов вориди майдон мешавад. иброҳим дӯстони гиромӣ акнун ба ҷои Пани Мануэл бозиро бояд давом диҳад, аммо осеби гирифтаи дарвозабон бисёр ҷиддӣ аст. мошини ёрии таъҷилӣ ҳам ба назди дарвозабон меояд то ин ки аз ҳамин нуқтаи наздиктарин ӯро ба яке аз беморхонаҳои шаҳри Турсунзода интиқол диҳад ва ӯро баъдан онҷо ташхис кунанд ва табобат намоянд. бози акнун баъд аз таваққуфе ки ба вуҷуд омад давом меёбад. Шерзод Маҳмадиев, Осман Касим, туба аз майдон берун шуд. Осман Касим партофти ту ба сӯи ӯ, аммо тавре дидем Ҷонсон натавонист дар ҳамон ҳолат тӯбро соҳиб шавад. Шаҳром Сулаймонов таҷрибаи бисёр хани дорад. ӯ дар лигаи чемпионҳои Осиё ҳам иштирок карда дар ҳайати Истиқлол гол зада буд ва шуро аз ибтидои ин мавсим дар ҳайати дастаи ҳосилот бозӣ мекунад. рақобат давом дорад. Шеридин Бобоев бо тӯб, инҷо партофти тӯб аз сӯи сурат гирифт. бозигарони дигар аз ӯдаи бартараф кардани ин ҳуҷум баромаданд. ҳоҷи Акбар Узоқов, Асилбек Темиров инҷо ва зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Бортаи Аквае зуд ба канори муқобил ирсоли тӯбро анҷом медиҳад, аммо Алиҷон Кароматуллозода ин ҳолатро бартараф мекунад. тӯли дақиқаи охир акнун хавфу хатар камтар ба вуҷуд омада истодааст, махсусан баъд аз он ки ҳосилот як нафар кам монд. дигар ҳуҷумҳоро ҳам бо иштироки дастаи ноҳияи Фархор мо надидем. албатта каме мушкил аст дар ин сурат ҳуҷум кардан. шояд барои нигоҳ доштани ҳисоб бештар онҳо диққати худро тамаркуз мекунанд. Осман Касим паси ӯ ба Бортаи Аквае. тӯбро дар нимаи майдони худ нигоҳ медоранд футболбозони дигар Тадас, дар ҳоле ки шояд бо бартарии як футболбозе ки дар майдон ҳамин лаҳзаҳо доранд чандон чунин бозӣ қобили қабул бояд барои онҳо набошад. аммо аз сӯи дигар ҳосилот ҳам хеле хуб муқобилият карданро медонад. Бортей паси ӯ ба марказ, Шурад Элмуродов пас ба Шерзод Маҳмадиев, идомаи ҳаракатҳои Шерзод хело зебо инҷо кӯшиш карда истодааст ки аз футболбозони ҳариф бигзарад. акнун Шеридин Бобоев аксулҳуҷуми дастаи ҳосилотро мебинем. Феумба ба ӯ халал расон, вале ба ҳар ҳол ҳуҷуми дастаи ҳосилот давом дорад. Далер Ёдгоров паси ӯ ин ҳолатро акнун Асилбек Темиров бартараф мекунад ва баъдан Бахтиёр Қаландаров тӯбро аз ҷаримагоҳ баровард. дақиқаи охирини вақти асосӣ дӯстони гиромӣ шурӯъ шуд. ҳисоб шуда наштааст 0-0. як бозӣ бисёр пуршиддат, ҷолиб ва пур аз гӯем рақобати тезутунро тӯли ин дақиқаҳо мо шумо бо иштироки дигар Тадас ва ҳосилот дидем. набарди ҳақиқии футболӣ буд. албатта баҳсу мунозираҳо ҳам буданд.
вале ин як ҷузъи футбол аст ва мудом ҳамин гуна хоҳад буд. ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Регарта даст мегузарад. Шуҳрат Элмуродов каме нофаҳмӣ байни ӯ ва Фаридун Давлатов дар ҳолати қаблӣ дида шуд. вақти асосӣ хотима меёбад. 6 дақиқа вақт илова карда шуд. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи ҳосилотро мебинем. Далер Ёдгоров зарбаи ӯ аммо бартараф карда мешавад. вале бо вуҷуди талошҳои худ Асилбек Темиров дар ҳолати қаблӣ тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. байроштани қоидаи бозиро довар ба эътибор мегирад. Шерзод Маҳмадиев дар ин ҳолат зидди Далер Ёдгоров маълум мешавад ки қоидаи бозиро вайрон кардааст. вазъияти стандартӣ. Далер Ёдгоров дар назди тӯб. ирсоли ӯ ин ҳолат бартараф шуд. ва футболбозони дастаи Регарта даст ба ҳуҷум мегузаранд. Фаридун Давлатов идомаи ҳаракатҳои ӯ. довари канорӣ чизе ишора намекунад. ҳарчанд бисёр баҳснокам буд ин ҳолат, аммо боз ҳам довари марказ ягон қоида вайронкуниро надид. дар баъзе асолатҳо ба фикрам аз ҳад зиёд довар иҷозат медиҳад ки як арбаҳо сурат гиранд. Шерзод Маҳмадиев дар ин ҳолат партофти ҳамдастааш Фаридун Давлатовро қабул карда натавонист. Фаридун дар қабати дуюм хело хуб мубориза мебарад. ин мавсим як гол зад ва он ҳам бо зарбаи сар ба дарвозаи дастаи Артиш буд. Шуҳрат Элмуродов бо вуҷуди талошҳои хуби худ инҷо тӯбро аз даст дод. ҳариф бошад ба аксул ҳуҷум мегузарад, аммо бозигарони дастаи ҳосилот ҳам инҷо комёб намешаванд. бозӣ кушод дар чанд дақиқаи охир сурат мегирад. инҷо акнун довар маҷбур аст рафти бозиро манъ кунад, зеро ба футболбози дастаи ҳосилот кӯмаки тиббӣ лозим аст. طبق نقشه روزهای 14-15 سپتامبر بازی‌های даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон бояд сурат гиранд. ҳамон ҳолати баҳснокро як бори дигар метавонед бубинед. аз чанд зовияи дид барои мо шумо нишон медиҳанд. Фаридун Давлатов гузашт аз як футболбози ҳосилот, аммо баъдан Алиҷон Кароматуллозода тӯбро аз ҷаримагоҳ бароварду сипас байни ӯ ва Фаридун Давлатов як бархурд буд. аммо бо сабаби он ки дастаи Истиқлоли Душанбе ва ҳамчунин Равшани Кӯлоб ба бозиҳои даври гурӯҳи Лигаи Чемпионҳои Дуи Осиё тайёрӣ дастоданд ва эҳтимоли зиёд рақобатҳои якум байни дастаҳои Хуҷанд Равшан ва Истиқлолу Регарта дасти Турсунзода сурат намегирад. ба таъхир гузошта мешаванд ин бозиҳо, аммо баъдан ҳатман мумкин аст то охири моҳи сентябр бозиҳои якум барпо шавад. ба ин тартиб Регарта даст дар доираи Лигаи Олӣ бозии баъдии худро рӯзи 21 сентябр дар сафар тибқи нақша муқобили дастаи Эсхатаи Хуҷанд бояд барпо намояд. бисёр ҳаракатҳои хуб, талошҳои зиёд дорад
Фаридун Давлатов, вале дар ҳолати қаблӣ довар баъд аз он садгузорие ки аз сӯи футболбози ҳосилот буд ягон бархурдро надид. инҷо нофаҳмӣ байни бозигарони ҳарду даста. Шерзод Маҳмадиев партофти ту ба сӯи ӯ, инҷо имконияти беҳтарин ҳаст, вале истифода намешавад. Бо ин вуҷуд офсайд ҳам буд. хело дӯстони гиромӣ, лаҳзаҳои баҳсбарангез ва ҷолибу диданӣ дар маҷмӯъ дида шуд ва тавре мову шумо дидем партофти хуби Шерзод Маҳмадиев буд, аммо довари канорӣ вуҷуд доштани офсайдро ба эътибор гирифт. хуб, дастаи ҳосилот дар даври оянда бо Истиқлол рӯбарӯ мешавад дар хонаи худ. рӯзи 22 сентябр ин бозӣ бояд доир шавад. партофти навбатии тӯбро мебинем, бартараф мешавад. боз як ирсоли дигар, он ҳам рафт шуд. пайдар ҳам талошҳои бозигарони Регартадас инҷо натиҷа намедиҳад. 6 дақиқа вақти илова шуда бошад инҷо хотима ёфт ва ин набарди ҳассос, бисёр рақобати ҷолиб ва пуршиддат бо иштироки дастаҳои Регартадаси Турсунзода ва ҳосилоти Фархор бидуни гол 0-0 хотима меёбад. аммо дар маҷмӯъ бозӣ бисёр хубу диданӣ буд. бинандагони азизу арҷманд, изҳори сипос мекунем ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. гурӯҳи ҷодиву техникии шабакаи телевизионии варзиш ин бозиро аз варзишгоҳи Талқаренаи шаҳри Турсунзода ба шумо пешниҳод карданд. дар хидмати шумо буд чораи Парвизи Маҳмадамин таҳти роҳбарии коргардон Зиёвиддин Сафаров ин гузориш таҳия ва омода шуд. изҳори сипос мекунем ки тӯли ин муддат моро ҳамроҳӣ кардед. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр, бинандагони гиромӣ.